овозуни ҳақиқат. салому алайкум барои бародарои тоҷик. дар комментария дина як видео кем дар комментария як одам навишта ки ба ному фамилияи алиёр шарифово хеле ҳақорат карда, хеле ҳар гап чап гуфтага. короче ман медонам и т алишери фаҳмидаса, нами т алишери ба нами ному фамилияи алиёр қати навиштеса амҷода даёдорӣ ки гуфта будӣ ки айдастон ҳечи намея, айдастон фалон ҷои ман намея гуфта будӣ. ҳоли мебинӣ баъд айдасти мо чӣ мея намея. ты як одама не, ты я тоқа мара не. даоҷа ман кор мекардам, мара фиреб кардӣ. алиёр кор мекард, алиёра фиреб кардӣ. акай зурбеки ман кор мекард, ура фиреб кардӣ. идибек бачаи хешмон кор мекард, ура фиреб кардӣ. шамсуллои бачаи амаким кор мекард, фиребш кардӣ. хоб акай фирқата фиреб кардӣ, абдураҳмона фиреб кардӣ. ҳамаи мо инам як ҷо кор мекунем, ҳамаи мора ту фиреб кардӣ. ва имрӯз дар хези гап мезанӣ. ҳами гапу чапат маълума ки мирғай, ки дига шай. ва то што ту ҳақорат навишта дар ҷа ку ба ин гап ҷавоб мегӯ. мардак ина ранги маҳай ки нахе мебирояд дар рӯ парои камера хича нишон мета гап мезанад. на ки ранги тувори дар пишти комментария намеравад хича ба ҷо кина бо сурати як сага мондай гап зесад. сагай ту да болоай, валлоҳи қасам сагай ту да болоай. баъди ки алиёра ман занг зам гуфтем ки ту ҳамтари кор кардai, гуфт ки не коми аста ном фамилияи ман кардага, ман биқапам фалонаш мекунам. ту худат як жулики, мошенники, фиребгари ҳар ромӣ бояй ном фамилияи ким кадом дига коммент кардесай. уқа мардаки, уқа ту нотарси, уқа хита мардак мегирифтӣ ку, мегуфтӣ ман мардакам, ман суми ҳамара ҷавоб мегӯм. куина сума ҷавоб гӯ. вақте зангат мезадан мегуфтӣ ки ина як соат пас сум мешава, ина 10 минут пас сум мегзара, номерои картатонро роӣ кунед мегзаронум. ҳамаи наву сообщениёт ҳаста иҷода даже дар коша гапота запис кардагим мемонам дар инами ҷози. дар кор шава мемонам инамҷада ба гӯшот мешнавӣ, баъд мирғит бо ябора маълум мешава. ҳозир ман намиҷада мемонам онамо сообщениёи ватсап да навиштая ку инамҷада мемонамш ки ту бихони сообщениёи хита ки баъд мирғит маълум мешава, жуликит ё мошенникит маълум мешава ё не. пускай ҳама тура бибина ки ту як туварӣ, ту як мирғӣ. фаҳмидӣ? пускай ҳама тура бибина, на мардами москвача ҳама тура бибина, бидона. мардами ҳамин фархор тура бидона ки ту нам хеле одами ранги маворӣ, ранги нави бачаҳои амакӣ маворӣ, ранги ҳамон бачаҳои фархор ворӣ. дига бачаҳо ҳам нараванд тай дасти ту да кор кунанд, дар мошенникӣ, жуликӣ ту биғалтанд. ба ҳамин хотир ҳамин видеоро ки ҳесам ки бародарои дига нараванд дар тай дасти кор накунанд, ки вақтшона ҳаётшона нагзаронанд беҳуда. дар чӣ? дар тай дасти ту якимаш ки ту эмон надорӣ, я беэмони ту. тамоми намуди қасама мехӯрӣ. намҷа бо сообщениёт ҳол мемонам, намҷада мебинӣ ба чашмот ҳама пускай бибина, бидона тура ки ту чӣ хеле одамӣ. хай бачакҳои фархор ҳамон гапи хато гуфта бошам дар бораи шумо бахшиш. лекин дар бораи алишер ҳамаи гапа ман мегӯм. гапҳои хичай гапҳои ман неста. мирғии хичай, жуликии хичай, мошенникии хичай. агар ту мардак мешидӣ алишер, суми бачаҳоро медодӣ. суми бачаҳоро чӣ ба надодӣ? хита мардак мегирӣ, мегӯӣ ман шери нарам, ман тарим ку.
من ریخوای نام بچه ها را بخور بانانای نام بچه ها را بخور حرام ما در لبای جا گپ ما جواب میگم در لبای ویدیو هم گپ ما جواب میگم تا جواب گفتن میتونی با این گپ بود با این اقوراتو راست که تا جواب گفته بتونی زنگ بزمده آدرس پدرس تا بگو ما میام با پیشتا ما میام با پیشتا یا که تو میای با پیش مرا گپ میزنیم نه مردک باشی تو نه که تو هم دوشک ندارم غیرت نداری تو یا شغل یا روباهی تو شغلی یا روباهی تو غیرت داشته باشی ببرسون بچه ها را بتی او گروی او زوری بدی بیا اینا بالبای جورا ما آدرس هم میگم بیا گپ زنیم اینا بالبای جورا گروی باشه کامنتار یا نکی جای نومی الیو را نومی فامیل هر کس کامنتار یا نکی و سایمی روش سیام اکنام پاد سون پوما ندادای او پاد یا خدازده شایتونی پدانا بچه باشم میگه بچه فانکنه بگم کودکی دروگورا بگم روش سیام اکنه کروچی سون پون ندادای نمروش بیومن اینا گپ زنیم پاد آیاقی بدا قرآن میگه اون مردک نیست او یا مرغ بلد خدازده حیوان پا خیلی اقوراتوش از این در شین دیدم دیم را با اوچه قسم میخواه گپی سری هر یا شکش اوچه فانکنه بگم کودکی دروگورا بگم چند بار گفتم که علیشیر با اوچه قسم نخه میگه که تو باور نمیکنی من چخیل تا ایدویل برو ما دی زن تا